Инак тамошобинони азиз, боз каталоги мо нав шуд. Мо имрӯз дар якум рӯзи каталоги 10/2025 қарор дорем. Ва дар ин каталог боз консултантое ки тоза ба ширкати мо пайваст мешаванд, туҳфаҳои нав онҳоро интизоранд. Каме маълумот дар бораи порошок метим. Порошоке ки 800 грамма ҷавоби 3 кило порошокҳои номии магазина метиҳад. И чӣ кор мекунад? Дар ин қошиқи калона як қошиқи майда дар стиральни машина меандозем ва то 10 кило либоса топ-тоза карда мешавад. Доғи либоса автоматики меравонад ва ҳама чирку, хлору, даруни барабану турбаҳои стиральни машинаи шумо дар ҷамъ шудаги шуста тоза карда мебурорад. Ва инаш бошад салфеткае ки барои доғи либос. Масалан, шумо ки кӯдакотон ягон ҷо мерен ё ки хутон мерен дар либостон ягон чи мерезонен, ин салфетка ки тоза мекунен тез меравонад. Сертификати ҳалол дора, бе ягон спирт тайёр шудаги. Чунин порошокҳо дар компанияи Faberlic 1000 намуданд ва барои шахсоне ки тоза пайваст мешаванд аз 23 июн то 14 июл заказ мекунанд дар 1500 рубл. Пули тоҷикӣ ки боша 230 сомон чизои дар кории хонашона заказ мекунанд ва ина 1 рубл ё ки 1 дирҳамда аз тарафи компания туҳфа мегиранд. Гарантирований подарок барои шахсоне ки тоза пайваст мешаванд.